аслан гирем риштанигорӣ бисёр ҳам заҳмати зиёд металабад. Барои чӣ заҳмати зиёд металабад? Барои он ки ҳар як риштае ки мо дар рӯи расм меофарем, онро дона дона рӯи варақ мегузорем, мечаспонем. аз ҳунари санъати тасвирӣ манбаи даромад ин завқи ман аст. Бештар ман аз думи пулу аз думи манфиат намегардам, яъне аз кӯшиш менамоям ки ба касе ҳунари санъати тасвириро диҳаму аз ин рӯ аз ин санъат ба худ ғизои маънавӣ, яъне ки рӯҳияи худро баланд бардорам.